дар автобусай корвон خای як автобус занак сувор мешавад. مردک نیست мардак нест, ҳама занакай. баъд ами автобус рафтан мегира, баъд дар чӣ мерасанд? дар гулистон мерасанд. های گلستان баъд мега гулистон ҳастай, гулистон ҳастай. خای баъд се-чор занак мега ҳастай, ҳастай. мефурӯянд. бо мерасанд дар Садбарг. мега Садбарг ҳастай, автобус чӣ? мега ҳастай. вой ман мекунам 10 нафари дига мебирояд. бо автобус рафтан мегира, мерасанд Шаҳлода. мега Шаҳло ҳастай. ва мега ки ҳо ҳастай. бо 10-12 нафари дига мефурӯянд Шаҳлода. ҳамин автобус бо рафтан мегира, тамоми ҷои шаҳрра мегарданд. ҳамин дар автобус як занак шиштагиай. اینا баъд меса мега ки апа худ дар куҷо мефурӯй? мега додаре махта нафаҳмидам. гулистонора ҳамара дар фуровардӣ, номшона гирифтӣ. Садбаргора ҳамаша номшона гирифтӣ. فروندا чира Шаҳлоро ҳамара номшона гирифтӣ. ман интизорам ки кай хосият мегӯ ки ман фуром.